салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз мехоҳам як торти бисквитни тайёр кунам. Хостум ки шуморо ҳамроҳ бигирам ва нишон диҳам ки ман чӣ хел тайёр мекунам. Бисквит ман ба 6 донаи тухм мекунам. 6 дона тухма ай зардиш ҷудо кардам, сафедиша бо бигем агар 6 дона тухм бошад 6 қошиқи калон шакар меравад. Бо 6 қошиқи калон шакар мо хушрӯ карда лат мезанем бо миксер. Баъдан зардира ҳамроҳ мекунем, ҳамаша хушрӯ карда омехта мекунем, ҳамаша бо миксер мекунем. Вақте ки зардира ҳамаша омехта ки кардем, миксермона мекушем. Дар 6 дона тухм 6 қошиқи дига орд меравад. Ман 7 андохтам ки мулоими бад нашавад. Баъд як разрихи тил ҳамаша айсита мегзаронем хушрӯ карда. Баъд ба лапата аз як тараф соат чӣ хеле ки то мехӯрад, ба тарафи соат то метием. Чӣ хеле ки хостем намековем ки падёма мекушем. Ҳамихе як тараф ҳамихе хушрӯ карда ҳамаша омехта мекунем. Баъдан дар формаи калони бад намегирем, барое ки хушрӯ дам намекунад. Формаи ман намедонам сантиметроша, неким кругляки майдааки хушрӯвакай. Ина меқадарай чӣ хеле ки дидестен. Ман коғази випечки надоштам, фольга мондам. Фольгаям мешавад хушрӯвай, анака дар духовка мемонем то пухтанша, нигоҳ карда меистем. дӯстони азиз, дар инҷа боша кремша тайёр мекунем. Айнами креми белария ма тайёр мекунам. Ҳамия нимша мегирем, барое ки беҳад бисёр мешавад. ҳозир нимша мерезем. Баъд якта варёнка сгушонка маҳлӯй кардамаш и якта сметанаи дигаам дар дарунаш меандозем. дӯстони азиз, ина коржикои ман тайёр шуданд. Инам хе хушрӯвак омадам ба 6 дона тухм. Формам калонаки хушрӯ буд. Ина 2 дона пухтам. Анака юра ҳози аймобайн мебирем. Ана мехе бридам. Чӣ хеле ки якам корж ман нишон додам, чӣ андохтам, чӣ хел кардам. Дуюмшам копия ҳамияи мақсад, ягон чизи зиёдӣ надора. Инам хе ҳозир анака крем мекунем шуна. Дар вақти крем кардан ман ай таги коржик бигем камака крем мерезам барои наҷунбидани коржик, удобни шудани кори худмон, осон кардани кормон. Баъд сиропи мо ҳамин хел шакару оба якҷоя мекунем ба оби гармак. ҳар як коржикмона хушрӯ карда сироп мекунем. Ҳама ҷоша асобина гирдоша ки қоқ намонад. марҳамат тамошо кунед. Ҳар якташа ман ҳамин хел мекунам.
фикру ақидаҳои худро дар комментария бинависед. инам хе дӯстони азиз, ҳама ҷошта крема молидам хушрӯ када анако ҳозӣ вай мекунам. анаи чормағзу фундукора ба гӯш майда куна ки ҳама вақт ма дар видеом нишон метим. ҳавай кати майда мекунама ҳама ҷоша як хел мечӯшум. анам хел майдашон кардам. анака ору метием шуна. дӯстони азиз, торти ма тайёр шид. беҳад бӯи ба маззаи чормағзу фундуки бирён кадаги буромадаестай. афсус рамазониям акн ҳозидамо абетай. иншоллоҳ то ифтора дам бигира. ифтор дама бурида иншоллоҳ дар он шам нишон метимтона. барои ма торт бисёр мекунам. барои кӯдаком ҳар як торте ки мекунам рецептша мепурсанд. барам хостем ки торти отдельно кати рецепташ якта видеои отдельно шава. мехостагиҳо дар видеоҳои оянда ки торт кардам дига нишон наметиҳам. марҳамат даромада ана мехе тамошо кардан гирен. баландишам беҳад баланди хушрӯ омад. ба 12 тухм беҳад хушрӯ омад. умедворум ки ҳатман мулоимаки хушрӯвай. дӯстони азиз, дар ифтор ма вақт нашид ки барои шуморо якум кусоки бридаги ма нишон диҳам. бачаҷоно беҳад хостанд ки торт хӯранд. барои ҳамиқа рӯзи дигара як сутка истод торти мо. беҳад мулоимаки хушрӯ шид. таъмшам ба мазза омадай. ҳатман шуморам тайёр кунед. чӣ хеле ки бо одам худаш тайёр мекуна. мақсад медонӣ дар дарунаш чӣ меандозӣ, чӣ хел мекунӣ. инам хел дӯстони азиз, дар ҳамиҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон.